салом апаҷон, ман 2 бор аз шавҳар ҷудо шудам. Бояд писари занно гирифта 2 сол шуд зиндагӣ дорам ва ман бо ӯ бисёр ҷанг мекунам. Дар бораи аму заншавандаш бисёр гап мезанам, ӯро намефурад. Вокуниши писар табиӣ аст, барои ин ки дар фарҳанги мо кам вақт мешавад ки вақте писарҳое ки зан гирифтагӣ нестанд бо занҳои аз шавҳар баромада вақте ки муносибат месозанд ва ҳатто агар никоҳ ҳам кунанд, хонаводаи он писар дар 80-90% вақтҳо против, яъне ки муқобили ин гуна оилаҳо ҳастанд. Яъне намехоҳанд ки писарошон бо ин хели занҳо зиндагӣ кунанд ва ин хел мутаассифона ин хел оилаҳо зиёд намераванд. Дар ниҳояти кор ин писарро падару модараш бурда зан метиҳанд ва шояд баъди зангиришам муносибат кунад бо ин зани ки пешина никоҳ кардагиш ё ки муносибат доштагиш, вале дар аксари вақтҳо дигар ин робитаҳо қатъ мешавад. он писарам гӯем ки интихоб мекунад зане ки падару модараш додагӣ ҳастанд. барои ҳамин занҳои азиз, вақте ки шумо аз шавҳар ҷудо мешавед ва ба ҷавонҳои аз худатон хурду ҳатто агарам хурдам набошанд ба сину сол, ба ҷавонҳое ки ҳоло зан гирифтагӣ нестанд, оила барпо кардагӣ нестанд, агар шумо зан мешавед, яъне ки никоҳ мекунед ё ки муносибат месозед, қабул кунед ки як рӯз не як рӯз ин ҷавон рафта зан мегирад. яъне шумо дар ҳамин фарҳанги мо, дар ҷомеаи мо калон шудагӣ ҳастед, ина бояд фаҳмед. хуб, ин меравад ҳатман зан мегирад. падару модараш намегузоранд всё равно то охир ба шумо зиндагӣ кардан. агар ки ҳамин чиза қабул доред, пас чунин муносибатҳоро оғоз кунед. агар қуввати таҳаммули ин дардро надоред, беҳтараш муносибат насозед бо ҷавонҳое ки ҳоло оиладор шудагӣ нестанд. ва он духтареро ки ба ин ҷавон доданиям, ки шумо ӯро дар ҳаққи ӯ гапҳои ҳархела гап мезанед, он духтар бовар кунед ягон гуноҳ надорад. вай ҳатто шояд аз будани шумо ҳам хабардор нест. вале агар ки ҳамин ҳақиқатро қабул кунед, ҳар чӣ тезтар ки ин шавҳари шумо зан гирифтагӣ нест ва иро ҳатман падару модараш оиладор мекунанд, ҳамон қадар шумо асаби худатонро ҳифз мекунед. барои ҳамин саломатии худатон бояд болотар аз ҳама чӣ бошад. эҳтиёт кунед саломатиятонро, занои азиз. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? дар зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. ва агар мехоҳед дастгирии бештар шавед, марҳамат ба клуби ман аъзо шавед ва метавонед зиндагиятонро тағйир бидиҳед. барои маълумоти бештар дар зери ин видео плюс гузоред. ман ҳамаи маълумотҳоро мефиристам.